чӣ гуне ки дар улфият мегӯянд шунидан кайф буд монанди дидан. итtifоқҳои аҷибе ки меафтанд агар нақл кунанд бовар намекунем, барои он ки мо онро надидаем. Ва имрӯз бошад аз ҳодисаҳои аҷибе ки сабти навор шудаастро ба шумо нишон медиҳем. Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Некатоб. ин видео хело ҷолиб хоҳад буд. Барои ҳамин дар канали мо обуна шаведу зангуларо ҳам пахш кунед ва як лайки дигар мо видеоро сар мекунем. Рафтем. ин ролик бо ёрии AdinXBet сохта шуд. агар дар вақти регистратсия дар ҷои промокод нека нависен 5000 рубле бонустон метан. барои бонусро гирифтан ҳатман пурра регистратсияро гузаред, баъдан дар шотон пул партоен. баъди ин автоматически бонус дар шотон мегзарад. силкаш дар описания. интиқол додани чаҳорчархи нави мошин бо мототсикл шояд хелеҳоро ба мушкилӣ рӯбарӯ созад, аммо на барои ин мард. баъди дидани ин навор аллакай роҳи ҳалли ин мушкилиро ҳам медонед, аммо муҳим аст ки бояд ба ин кор арӯси шумо розӣ шавад, вагарна ҳеҷ кор карда наметавонед, зеро ки ин сафар барои вай чандон осон нахоҳад буд. ин марди ҷавон фақат тасмим дошт ки духтаронро битарсонад, вале яке аз ин духтарон то дараҷаи сахт тарсид ки телефонаш аз дасташ ба дохили дарё афтид. одамон бояд дар ин гуна ҷойҳо чизҳое ки дар даст доранд бояд сахт эҳтиёт кунанд, вагарна дар ҳама ҷо ин гуна клонҳо ҳастанд ки кӣ медонад дар сари бемағзашон чист. тамошобинони гиромӣ, шумо дар ин гуна одамон чӣ гуфтанӣ ҳастед? дар комментария фикрҳоятонро нависед. навори навбатие ки шумо ҳозир мебинед, ронандаи такси тасодуфан сабти навор мекунад. модару кӯдак дар он савори мототсикл ҳастанду, вале модар саргарми телефон мешаваду идораро аз даст медиҳад. шояд ки ӯ ба смсҳо ҷавоб медод. ба ростӣ ин саҳнаи тарсноке аст ки ҳар замоне метавонист ягон фалокате рух диҳад. хушбахтона ҳеҷ гап нашуд. ростӣ ин чӣ гуна модар аст ки тавонист кӯдакро зери хатар гузошта ба смс ҷавоб диҳад, ман намефаҳмам. хеле ки медонед, дуздон нақшаи дуздиашонро хело хуб таҳризӣ мекунанд, аммо на ин одам. дар ин ҷо марди ҷавоне вориди ин ҳавлӣ мешаваду тасмими дуздӣ мекунад, вале дар вақти баромадан аз хона дар байн дар мемонаду ҳамаи талошҳояш бефоида меравад, то вақте ки соҳиби хона бо беле дар даст ба сӯи ӯ медавад. бинандагони гиромӣ, агар шумо ба мисли онҳо дар вақти шино дар байни ду наҳанг мемондед, чӣ кор мекардед? ин ду шиновар бо чунин саҳнаи хатарнок рӯбарӯ мешаванд, аммо хушбахтона ба онҳо чизе намешавад. баъзеҳо дар комментария шарҳ доданд ки ин моҳиҳо сер буданд, вагарна онҳо аз чанги ӯ раҳо ёфта наметавонистанд. хуб, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? дар баъзе манотиқи ҷаҳон одамон нақлиётҳояшонро дур аз чашм мегузоранд. ин кор на танҳо хатари дуздия шуданашонро бештар мекунад, балки метавонад як мори бузурги воқеӣ дохилаш ҷо шавад. чӣ гуне ки мебинед, мардум аз дохили ин мототсикл мори бузургеро доранд берун мекунанд. барои шахсоне ки аз мор тарс доранд, чунин ҳодиса хело ваҳшатнок ба назар мерасад. ба тақдири ин мард мумкин аст ки ҳар яке аз мо дучор шавем. кӯдаке ки саргарми бозиаш аст ва марде ки аз қафои кор бори хеш аст. аз кори ин кӯдак хело ӯ асабонӣ мешавад ва худро бо як машаққат медорад ки ба писарак осеб нарасонад. ин гуна саҳнаҳо бештар бо мардон иттифоқ меафтад, чунки вақте ки занони зеборо дар роҳ мебинем, ҳамагӣ фикру хаёламон як муддат ба онҳо мешавад. ин ҳақиқат дорад, биёед росташро мегӯем. аз ҳамин сабаб ин мард ба ин ҳодисаи дардноку хандаовар рӯбарӯ шудааст. албатта боз метавонист ягон сабаби дигар дошта бошад, аммо дар бештари мавридҳо маҳз занон сабаб мешаванд ки ба ин гуна ҳодисаҳо рӯбарӯ шавем. агар шумо низ бо ин гуна рӯйдод рӯбарӯ шуда бошед, дар комментария фикрҳоятонро нависед. аз ин видео фаҳмида мешавад ки палангҳо низ барои харид ба фурӯшгоҳҳо мераванд. ин кор метавонад ки ба репутатсияи ин мағоза таъсири манфӣ бирасонад ва муштарионашонро ҳисобӣ кам созад. баъди оне ки одамон аз ин ҷо фарор мекунад, паланг ҳам мебинад ки аз дидораш ҳеҷ кас шод нашуд. хафа шуда бе ягон харид ӯ низ фурӯшгоҳро тарк мекунад.
бо дидани ин саҳна шумо хоҳед фаҳмид ки бадшансӣ ва бетақдир будан ин чӣ маъне дорад. хуб, қоиқе ки худ аз худ ба ҳаракат медарояд ва ин мард мехоҳад ки ӯро дорад ва боз дар бадии кор мошинчаи борбардориаш низ дар ҳамин вақт дар ҳаракат медарояд ва ин саҳнаи хандаовар ва ҳайратангез сабти камераҳои назоратӣ мешавад. агар ягон фурӯшандаи мағоза ба шумо гӯяд ки имрӯз як гӯсфанд ба мағозаи ӯ харид омада буд, шояд ки касе ба ӯ бовар накунад. дар ин ҷо ҳам дида мешавад ки як гӯсфанде талош дорад ки дахили мағоза шаваду харид кунад, вале фурӯшанда монеи вай мешавад. чӣ тавре ки медонед, дар дохили метро одамони гуногун савор мешавад, аммо дар дохили онҳо одамонеро вохӯрдан мумкин аст ки шояд ин хелашро дар филмҳо дида бошед. шояд ин мард ягон ситораи шинохта бошад ки бо овози баланд сурудхонӣ дорад. то дараҷаи овози ширин доштааст ки одамони наздаш қариб буд ки аз ханда шикамҳояшон дарад ва ба гуфтаи ман толеи ин марде ки хандида истодааст баландӣ кардааст ки дар консерти ӯ бечипта роҳ ёфтааст ва барои ҳамин селфи дорад. хуб, шумо чӣ фикр доред? занонро хело шуд ки исбот карданд ки ба мисли мардон метавонанд хело хуб ронандагӣ кунанд, вале баъди дидамошои ин видео мо аз фикрамон мегардем. ин ки чӣ гуна тавонистааст ки мошин дохили девори ин бино дар баландӣ шавад, касе чизе намедонад. бовар кунед, ин ҳодисаест ки мутахассисони таҷрибадори гурӯҳи наҷотро низ ҳайратзада кардааст. соҳиби ин мошин хело боз буд ки вайронкунандаи мошинашро меҷуст. як рӯз сабти камераҳои назоратиро мебинаду далелашро ҳам мефаҳмад. дар ин ҷо се ҷавоне ки дар ақиби ин таксӣ нишастанду як нафари оддӣ наметавонад фаҳмад ки чаро онҳо назари аҷибе доранд. ҳама чиз оддӣ ба назар мерасид. каме баъд онҳо дар як лаҳза чашми таксистро дур дида аз мошин пулҳои ӯро дуздида мегурезанд, вале ин се дузди беақл намедонистанд ки онҳо доранд сабти навори ин мошин шуда истодаанд. акнун онҳо ҳам дар назди қонун ҷавоб мегӯянд ва ҳам дар назди миллионҳо нафар шарманда мешаванд. раҳмат ки то поёни видео моро тамошо кардед. лайк ва обуна шунади шумо дар канали мо ин як дастгирии калон аст ва ҳамон зангулае ки дар канори тугмачаи подписатса ҳастро пахш кунед ва аввалин шуда наворҳои моро тамошо кунед. хайр дӯстони азиз, то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед.